дӯстон, ман бо шумо ҳастам Некрӯз ва имрӯз дар бораи садамаҳои нақлиётӣ гап мезанем ва нақлиёти имрӯзаи мо поезд мешавад. Чӣ хеле шумо медонед, поезд ин яке аз нақлиётҳои бехатартарин ба ҳисоб меравад. Пас ин хел бошад, чаро онҳо ба садамаҳо дучор мешавад? Бале, мутаассифона кафолат надорад поездҳо низ ва баъзан вақт ба садамаҳои душвортарин ва ҳатто дар фикри шумо туғрӣ намегирад дучор мешавад. Ва имрӯз ман ба шумо то 5 видеоро нишон медиҳам, ки беҳтар мешуд ки аз пеш ин хел видеоҳоро намедидед. дӯстон, агар шумо ва ё рафиқонатон хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, ба ин рақамҳо ҳатман занг занед. Мошинҳои замонавӣ дорои вайфай бепул ва дар роҳ масъалаи гаиҳоро худашон ҳал мекунанд, чунки аллакай дар ин соҳа тӯли 7 сол аст ки кор ва фаъолият доранд. Ва агар дар хусуси документҳоятон ягон мушкилӣ дошта бошед, онҳо бепул ба шумо кӯмак мекунанд. Баъд охири гуфтаниам, ки аз номи канали ман гап занед, ба шумо 500 рублей скидка карда мешавад. ин садама дар Испания июли соли 2013 рух дод, ки ҷони даҳҳо нафарро рабурд. Сабаби садама дучанд намудани суръати поезд дар гардиши хатарнок мебошад. Аз суръати зиёд поезд аз релс дар гардиши хатарнок мебарояд ва дарҳол ба якчанд вагон сӯхтор сар мезанад. ва ина боз як тои дигар бо сабаби баланд намудани суръати поезд. ин даҳшат дар Англия соли 1997 рух дода буд. Ронанда аз суръати тез сигнали зардро надида бо нақлиёти рӯбарӯяш бархурд мекунад, ки дар натиҷа даҳҳо нафарро ҷонашро мерабояд. видеои навбатӣ дар штати Калифорния, Америка. Ронандаҳо ҳама истодаанд ва интизори онанд, ки кай поезди навбатӣ мегузарад. ва дар ҳамин ҳол чарваки сабз гирон мешавад. Ронандаи фура саросемавор ба роҳ мебарояд дар ҳолате ки шлагбаун маҳкам шуда истодааст ва ногаҳон чарваки сурх гирён мешавад. Фура бошад худро гум мекунад ва рост ба болои роҳи оҳан меистад. ва садама. ин мӯъҷиза буд, ки ӯ зинда монд ва касе озеб надид. садамаи навбатӣ дар Сахалин. гунаҳкор дар ин ҷо ронандаи автобус мебошад. ӯ поездро ҳеҷ аҳамияте надода ба роҳи оҳан мебарояд ва садама. мутаассифона дар ҷои ҳодиса 5 нафар ба ҳалокат мерасад ва бар зидди ронандаи автобус делаи ҷиноятӣ боз мекунанд. ва ана боз як тои дигар бо ҳамин сабаб. ва дӯстон, ҳолатҳое ки мошин дар роҳи оҳан вайрон ва ё аз кор мебароянд хело зиёд аст ва бисёри онҳо бо садама анҷом меёбад. ва ин яке аз даҳшатовартарин садама ба ҳисоб меравад. ронандаи боркаш ба роҳи оҳан мебарояд, яку якбора ду поезд ӯро майда майда мекунад. ва боз мана ҳолатҳое ки ронандагон ба сигнали роҳи оҳан аҳамият намедиҳанд.
дӯстони азиз, ба мисли ҳар вақта пеш аз оне ки хайру хуш кунем, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар комментария нависем кадоми ин садамаҳо бисёртар ба шумо даҳшатовартар буд ва бо шумо буд некрӯз то видеоҳои оянда. Хайр.